салому дуруди бепоён ба ҳамаи шумо тамошобинони азизи телевизиони Садо ва Симо ва мухлисони барномаи Дунёи рангин. Чун ҳар вақта бо шумо ҳастам ровии барномаи Дунёи рангин Рӯдаки Нуров. Меҳмони имрӯзаи мо ҳастанд хонандагони фаъоли муассисаи таҳсилоти томактабии боғчаи бачагонаи рақами 8 Наврӯз. Марҳамат, худро муаррифӣ мекардед? Ман Ёзва Ёсма, тарбиятгирандаи кӯдакистони рақами 8 ба номи Наврӯз мебошам. Аҳсан, шумо? Ман Камол Мамаҷон, тарбиятгирандаи боғчаи 8. Аҳсан, шумо дар васфи модар ягон шеър медонед? Бале. Метавонед онро қироат кунед? модар камӣ набинад, дарду ғаме набинад, магзор то нишинад, гарда ба мӯи модар. Аҳсан, шумо низ дар васфи модар ягон шеър медонед? Ҳастам ҳам нозанин модарам, ду рӯякаш гулбари модарам, модарҷон модарам, модарҷон модарам. аҳсан ба шумо. чуноне ки ба ҳамагон маълум аст, мо санаи 21 март ҷашни Наврӯзи Оламафрӯзро ҷашн гирифтем. Шумо дар васфи Наврӯз ягон шеър медонед? Бале. Марҳамат, қироат кунед. Сарсабз бош доим андар ҷаҳони гулрез, мо низ дар канора Наврӯз муборак бод. аҳсан, шумо? Масли борон куша, сабзи ҳазорон куша, чукри торон куштаст дар иди Наврӯз. аҳсан, шумо дар васфи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон ягон шеър медонед? Сарҳади мо мустаҳкам, сарҳади мо дастнорас, наметавонад онро вайрон кунад ягон кас. аҳсан, шумо дар васфи муаллим ягон шеър медонед? Муаллими меҳр бо меҳртон дар дилу ҷон лаш шинив раво моаш мо омӯхтем. Ба ҳар савол ҷавобро, донистани ҳисобро, хондани китобро моаш мо омӯхтем. ҳисси хоки ватанро ва як содиқ буданро, васли боғу чаманро моаш мо омӯхтем. дар васфи ватани азизамон Тоҷикистон ягон шеър медонед? Бале. қироат кунед. эй ватан ҷони ман туи дӯст медорам туро чун модарам, ифтихор аз обу хоки ту кунам, ин туи дар осмон худ ахтарам. аҳсан ба шумо. шумо низ дар васфи Тоҷикистон ягон шеър медонед? Бале. марҳамат. ватан ватан ватанҷон барои мо тану ҷон, чӣ ватану чӣ модар гирифта дар озодия муборак, ободия муборак. офарин ба шумо. дар васфи фасли зимистон ягон шеър медонед? Бале. марҳамат, қироат кунед. зимистон фасли зебост, фасли хубу дилороз, барфҳояш нури дида, ба дида молам чида. аҳсан ба шумо. ва шумо метавонед дар анҷоми барнома як шеър бо забони русӣ дар васфи модарон қироат кунед? Бале. марҳамат. Подпишу открытку маме, нарисую мне цветы, назову ее Сивона, королева красоты. ташаккури зиёд. бинандагони азиз, инҷо мерасем ба фариҷоми барнома. оё фарзанди шумо низ серу чистони зиёде медонаду маҳорати суханварӣ ва суханронӣ дорад? Пас ин барнома маҳз барои онҳост. суроғаи мо шаҳри Панҷакен, хиёбони Рӯдакӣ, бинои ба номи Лоиқ Шералӣ, ошёнаи сеюм, телевизиони Садо ва Симо. ва ё барои гирифтани маълумоти бештар ва иштирок дар барнома бо рақамҳои 92 732 86 11 дар иртибот бошед. рақамҳоро бори дигар такрор мекунам: 92 732 86 11. то барномаҳои оянда шоду пирӯз бошед.